Салому алейкум. Имрӯз 24 майи соли 2025 қарор дорем дар деҳаи Хуррамзамини ноҳияи Данғара ва ба навор гирифта истодам боғи себро. Себҳои дарахтҳои интенсивӣ ба тарзи интенсивӣ шиномда шуда. Мобайни қатор 4 метр ва мобайни себҳо 1.5 метр шинода шудааст. Себҳо навъи ҷирамин шиноданд. Акун намедонам дар Данғара ҷирамин мешавад ё намешавад. Хай таҷриба нишон медиҳад. Манам хел болои 5 гектар себзор аст. Худо кунад ин себҳои ба иқлими Данғара, ба ноҳияи Данғара то вай бошанд, мувофиқат кунанд ва себҳои бениҳоят хуб ба даст биёранд. ҳамдиёрони азиз, манам хел миннатҳо мекунанд бо истифода аз оби қатрагӣ аст то ин ки ватан обод шавад. миннатҳои бисёр сарф мешавад фақат бо як мақсад: обод намудани ватан, обод намудани ояндаи фарзандонамон. ҳамдиёрони азиз, дар паноҳи худо бошед, бо гурӯҳи Ангур ва боғ бошед.